дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. эмомалӣ раҳмон ба вилояти суғд рафт. котибот мақсади сафарро гуфт. мулоқоти раҳмон бо вазири мудофиаи чин аз ҳаводиси афғонистон то нигаронии тоҷикистон. ваксинаи доруҳои тоҷикӣ зидди коронавирус. раҳиме аз истеҳсоли 12 намуд гуфт. 10 соли оянд замин то сатҳи рекордӣ тақсим мешавад. вазирони дифои узви созмони ҳамкории шанхай дар душанбе ҷамъ омаданд. бо шарҳи ин ва дигар хабаронанигариҳо бо шумо ҳастам. мартаба, салом ва салом. президенти тоҷикистон эмомалӣ раҳмон ба вилояти суғд сафар кард. хабар медиҳад хадамоти матбуотии президенти тоҷикистон. бино ба гузориши манбаъ, мақсади сафари кишвардор шиносоӣ бо вазъи зиндагии мардум, ҷараёни корҳои ободонию созандагӣ, ифтитоҳии як қатор иншооти таъиноти гуногун, боздид аз фаъолияти хоҷагиҳои деҳқонӣ ва суҳбату мулоқот бо сокинон мебошад. ин барномаҳо дар доираи омодагӣ ба таҷлили 30-солагии истиқлолияти давлатӣ сурат мегиранд. дар деҳоти анзоби ноҳияи айнӣ эмомалӣ раҳмонро роҳбарияти вилояти суғд ва мардум истиқбол гирифтанд. президент ин сафарашро аз ифтитоҳи мактаб-интернат дар назди муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 22 оғоз кард. хобгоҳи мактаб-интернат барои 110 нафар пешбинӣ гардидааст. раҳмон аснои шиносоӣ аз тарбиятгирандагони ин муассисаи таълимӣ даъват кардааст, ки пайваста пайи омӯзиш бошанд ва дар оянда ҳамчун кадрҳои баландихтисос дар ободию тараққиёти Тоҷикистони соҳиби истиқлол саҳми арзанда гузоранд. далели аҷибе дар бораи мактаб-интернат ин аст, ки он бухона дорад, ки дар фасли сармо тамоми иншооти мактаб-интернат бо истифода аз ангишт бо гармӣ таъмин карда мешавад. дар деҳоти анзоб ҳамзамон бинои мактаби 22 низ пурра навсозӣ гардида барои хонандагон шароити мусоиди илмомӯзӣ фароҳам оварда шуд. ин мактаб ҳанӯз соли 1985 сохта шуда вақтҳои охир ҳолати ногувор доштааст. президент ба 20 нафар ятими кӯли деҳоти анзоб ва 40 нафар наврасони водии яғноби ноҳияи айнӣ тӯҳфаҳо тақдим намудааст. дар доираи сафари кории президент ба ноҳияи айнӣ ҳамчунин бинои таваллудхонаи нави маркази саломатии деҳоти анзоб мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. эмомалӣ раҳмон президенти тоҷикистон имрӯз дар қасри миллат вазири мудофиаи чин Вей Фенхеро, ки бо сафари расмӣ дар Тоҷикистон қарор дорад, мулоқот кард. ба иттилои котиботи президент, дар ҷараёни мулоқот ҷонибҳо ҷанбаҳои гуногуни муносибатҳои дӯстӣ ва ҳамкории Тоҷикистону Чинро дар сиғаи шарикии ҳамаҷонибаи стратегӣ муҳокима карданд. эмомалӣ раҳмон аз раванди мусбии рушди робитаҳои сиёсӣ, тиҷоратӣ, иқтисодӣ ва фарҳангию гуманитарӣ изҳори қаноатмандӣ карда, ҳамкорӣ дар соҳаи мудофиа ва амниятро самти муҳими муносибатҳои ду кишварӣ ҳамсоя номиданд. таъкид гардид, ки муборизаи муштарак бо терроризм ва экстремизм, ҷудоихоҳӣ, ҷинояткории муташаккили фаромиллӣ, аз ҷумла гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир, киберҷиноятӣ ва дигар таҳдидҳо самти мубрами ҳамкории ҷонибҳо дар соҳаи амният мебошад. дар мулоқот ба вазъи қонунии низомию сиёсии Афғонистон ва дурнамои рушди он диққати махсус дода шудааст. эмомалӣ раҳмон бо изҳори нигаронӣ дар бораи рушди хатарзои вазъ дар ин кишвар, аз ҷумла дар минтақаҳои ҳаммарз бо Тоҷикистон гуфта, вазири мудофиаи Чинро дар бораи чораҳои тақвиятии кишвар дар марз дар ҷараён гузоштааст. таъкид гардид, ки якборобад шудани вазъи низомиву сиёсӣ дар минтақаи шимолӣ ва шимолу шарқии Афғонистон боиси афзоиши шиддат мегардад ва ин ҳолат ба вазъи умумии таъмини амнияти минтақавӣ таъсири манфӣ мерасонад.
در این رابطه همکاری زیچ و همگیروی خدمات داخلدار و ساختارهای مخصوصی دو کشور ضرور شمرده شد. اینچنین اهمیت مساعدت همه‌جانبه در سمت پیشرفت روند گفت و شنود بین افغان مخصوص تاکید کردید. президент академияи миллии илмҳозими нишасти матбуотӣ худаш масъала гузорӣ кард ки тоҷикистон дар мавриди истеҳсоли ваксина ё доруҳо алайҳи коронавирус чӣ корҳоро анҷом дод ва оё кореро кардан метавонад ё не. ӯ дар шарҳи масъала гуфт ки олимони тоҷикистон бо истифода аз гиёҳҳои шифобахш дар ҷумҳури 12 намуди моддаҳои фаъоли биологиро истеҳсон намуданд. президенти академияи миллии илмҳо таъкид намуд ки ин моддаҳо барои баланд бардоштани иммунитет мусоидат мекунанд, чун ба гуфтаи ӯ дар мубориза ба коронавирус иммунитети баланд муҳим мебошад. Раҳимӣ иттилоъ дод ки барои исботи самаранокии моддаҳои истеҳсолшуда алайҳи коронавирус ба озмоишгоҳи вирусологӣ ниёз доранд ки аз соли 2022 дар Тоҷикистон фаъол мешавад. Бино аллакай омода аст. Барои озмоишгоҳи вирусологӣ муосир грант ба маблағи 600 000 евро дастрас шуд. таҷҳизоту моддаҳои лозима фароҳам мегарданд. аз соли 2022 озмоишгоҳ ба кор шурӯъ мекунад, хабар дод президенти академияи улуми Тоҷикистон. дар мавриди таъминот бо мутахассисони соҳаи бактериология ва вирусология Раҳимӣ гуфт созиш ҳосил шудааст ки баъди аз сар гирифтани парвозҳо 15 мутахассиси тоҷик давоми 2 моҳ дар Белорус ба бозомӯзӣ фаро гирифта мешаванд ва баъдан ба ватан баргашта ба мутахассисони дигар таълим медиҳанд. ин дар ҳолест ки феълан Тоҷикистон ваксинаҳои зидди коронавирусро аз кишварҳои хориҷӣ ва созмонҳои байналмилалӣ дастрас мекунад. ваксинагирӣ дар Тоҷикистон барои афроди аз 18 сола боло ҳатмӣ эълон шудааст. дар дастури оянда эҳтимол ҷонибдории ғайримуқаррарӣ фаро гирад, менависад X бо истинод ба омӯзиши кормандони Институти атмосфера ва иқлими мактаби олии техникии Сюрих. тибқи гуфтаи олимон суръат бахшидани гармшавии глобалӣ метавонад давраҳои зуд ва шадиди ҳавои гармро дар саросари ҷаҳон ба вуҷуд орад. тадқиқот нишон дод ки афзоиши реҷими ҳарорати баланд аз 2 то 7 маротиба эҳтимолан дар давраи аз соли 2021 то 2050 ва аз 3 то 21 маротиба аз соли 2051 то соли 2080 ба назар мерасад. чунин тамоёл дар сурати ҷой дорад агар сценарии партоби зиёди гази карбон ба атмосфера идома ёбад. тибқи иттилои нашрия ҳангоми баланд шудани ҳарорат дар соҳили уқёнуси оромии Амрико дар Сиэтл гармои ҳаво ба 42,2 дараҷа расид. маълум аст ки рекорди қаблӣ 39,4 муқаррар шуда буд. илова бар ин дар Портленд ҳарорати ҳаво то 46,6 дараҷа гарм шуд, дар ҳоле ки рекорди қаблӣ 41,6 буд. таври дафтари матбуоти вазорати мудофиаи Тоҷикистон хабар додааст дар ҳоли ҳозир дар душанбе ба ҷуз вазири дифои Ӯзбекистон дигар ҳамаи вазирони дифои узви кишварҳои созмони ҳамкории Шанхай ҷамъ омаданд. манбаъ таъкид додааст ки вазири мудофиаи Ӯзбекистон низ ба зудӣ ба онҳо ҳамроҳ хоҳад шуд. вазири мудофиаи Беларус низ ба ҳайси меҳмони ҷаласа ба пойтахти Тоҷикистон ворид шудааст. манбаъ таъкид доштааст ки ҷаласаи вазирони мудофиа имрӯз 28 июл таҳти раёсати вазири мудофиаи Тоҷикистон генерал-полковник Шералӣ Мирзо баргузор мешавад. қайд карда шудааст ки дар ҷаласаи мазкур масъалаҳои рушди ҳамкорӣ дар соҳаҳои ҳарбӣ ва ҳарбӣ техникӣ мавриди баррасӣ қарор гирифта мешавад.
инчунин иштирокчиёни ҷаласа ба вазъи кунунии Афғонистон таваҷҷуҳи хоса зоҳир хоҳанд кард. вазирон инчунин макон ва таърихи баргузории машқҳои муштараки низоме бо номи рисолати сулҳовар 2021-ро мувофиқа мекунанд. аз рӯи натиҷаҳои ҷаласа эъломияи душанбе қабул мешавад. дар ҳамин ҳол иттилоъ дода шудааст, ки қарор аст роҳбарони ҳайатҳоро инчунин президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба ҳузур пазирад. сомиёни азиз, инҷо мерасем ба парчоми барномаи иттилооти хабар. то барномаҳои дигар танзияту хонобод бошед. хайр. барномаи иттилооти хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.